салом алейкум дӯстон, дастафкаи мо ба ҳама областҳои Россия чӣ гуфтани гап? Яъне ба тамоми областҳои Россия дастафка меёбем телефономона. Так фарқ надорад дар Санкт-Петербурги, дар гуфти гапҳо дар Самараи ё ки дар дигар областҳои дигари вай фарқ надорад. Агар пошта Россия дар ҳамун территорияи хонатон боша, ҷое ки зиндагӣ мекунед боша, то ҳамунҷора ба пошта Россия дастафка мекунед. Дастафка аз 600 рубл сар мешавад. Так ин бародарон моша телефон заказ кардаем, ваҷа ки номаълум чӣ телефон заказ кардаем, барои ки уже упаковка шидагиан. Агар номша мегирем, номта биёвид ҳамунҷа бинависки ом номи май, адреси май. Так иҷа заказ кардаги акай Пирматов Мунаввар, тарафи услуга ки намедонам кадом услугаш каҷоай, ҳамин какой-то города да. Так акай Халилов Асадулло телефон заказ карда, Сетолова, город Сетолова. Ва иҷа боша акай Халилов Асадулло, ин ҳамин акай телефон заказ кардагай. Иш боша Рустами Саидҷон, иниш боша Ғафуров Исматулло, Кабиров Фарҳод, Абдурасулзода ва Наимов. Короче, Санкт-Петербург, так Самара, Иркутск ва иш боша ишам Санкт-Петербург. Мақсад телефонҳо ҳамашон худо хоҳад бурда мерасонад. Агар ки видеоро то охира тамошо кунед, мо ҳозир мебарем поштора посилкаҳо дар пошта Россия централда мерем меспорем. Чӣ хел супурданша агар иҷозат батан камера мекунем, шумо нишон метавонем ки чӣ хел мебарем, чӣ хел меспорем ва кай бурда мераса, ҳамаша подробно шумода гап мезанем. Ина ҳама акша ҷамъ кардем, поштаҳои хитон ина бинед. Пошта ҳамаша ҷамъ кардагем. Худо хоҳад ҳозир мерем дар пошта меспоремшон. Рафтем то охири видеора тамошо мекунем. Сабаби ки дар дурун бисёри бад запис кардан мумкин набуд. Мо записи кӯтоҳ кардем, просто спордонш запис кардем, кардем ва дальше худохоҳад бу гуфт магазин мерем, ахафои кор буд. Агар шумо телефон дар кор боша, пас ба магазин Реалфон муроҷиат кунед. Рақамҳое ки дар болои экран мебинед, WhatsApp постоянно кор мекунад, ки фақат соати 10 саат то соати 10 шаба конечно. Постоянно шайманро дорад, яъне. Так занг мезанем ва телефон заказ мекунем, ба дигар областҳоро худо хоҳад бурда мерасонем. Тоҷикистонам дастафка мекунем. Чӣ хел Тоҷикистон дастафка кардамо дар видеои гузашта уже мо дар YouTube рафтага метавонед ки тамошо кунед. Драни Москвада бошен агар то пеш метротона ба то ҳамун метротона ба через метрои ба дасти курер бурда дастафка мерасонем.